ҳамҷорон азиз, салом алайкум. 8 сентябри соли 2025 мебошад. қарор дорам дар шаҳри Турсунзода дар назди буттаи ангури кардинал як ангурҳои, инам ангури маҳаллӣ нест, ангур аз хориҷа оварда шудагӣ аст, лекин беҳтарин ангур мебошад. Беҳтарин ангур мебошад, ангуре ки дар яхдон меистад, ангуре ки хушмазза аст. аз ин ман як боз падари ин ангурро дорам, Red Globe, ки моҳи апрел аз хориҷа мебиёд. Вақти ангурҳои мо тамом мешад, аз хориҷа мебиёд 70-80 сум мефурӯшанд. Як 100 ниҳол дорам ман. ниҳоли калон аст. кадоме агар муроҷиат кунад, аз Red Globe ман ёфта дода метавонам. ва бинед чӣ қадар ин ангури беҳтарин мебошад. ина бинед, ина ҳозир яхдона мемонанд. ман якта канда бинам. ин ангури бисёр меиста. ангури ба монанди ҳусайни мо дар як рӯз сиёҳ мешудагӣ нест. ина 7-8 қати дар бозор истад. агар ҳамхел сурх меистад, хушрӯ меистад, пухтала намешад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. пӯсташ ғафстар аст, пӯсти ҳусайни тунук аст, дона дорад, донаи беҳтарин. ман бояд дига канам. ва бинед, на ҳусайниро ман канам ҳамин хел кунам, дар даст мебиёд. ина бинед, мекашед, дар даст намебиёд. ин маънои чи дорад? маънои транспортабл намегӯянд ку, бо мошин дар роҳ нағз меравад. ҳамҷорони азиз, мана бинед чӣ қадар. мана ҳозир ман бинам. бинед, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ман қадари ҳамин ангур Red Globe-ро дорам. мана бинед, 1 кило зиёд шудааст. ина бинед, донаҳояш калон калон, маззаи бо мазза дорад. маззаи бо мазза дорад. бинед, такрор мекунам ки аз ниҳоли ҳамин, падари ҳамин Red Globe ман 100 дона дорам. вайам ҳам хеле бамазза аст, вай бо аз ин бамазза аст. мана ҳамҷорони азиз, ба кадоме дар кор бошад муроҷиат кунад. моҳи декабр ба онҳо мо Red Globe 2 сола ёфта метиҳам. аллакай мешинонед, 2 сол пас ба шумо мева медиҳад. ҳангоме ки шумо нағз нигоҳ мекунед. лекин бисёриҳо мешинонанд, баъд ҷанҷола мебардоранд ки бароки ҳашонамон накард. охир нигоҳ кунед. ана ҳамҷорони азиз, дар паноҳи худо бошед. ин ангури кардинал дар шаҳри Турсунзода дар паноҳи худо бошед.